салом ба онҳое ки варзиши рақами 1-ро пайгирӣ мекунанд. Нашри навбатии барномаи Футбол Ньюс атрофи ҷузъиётҳои чанд хабари топи ҳафтаи охир аст ки ман Фирдавси Хурсанд онро баротон расонаӣ мекунам. Рафтем. хабари ниҳоят бад ба мухлисони Манчестер Юнайтед. Гарри Магуайр дар даста боқӣ мемонад. гап сари он аст ки футболбози мазкур ин мавсим бо оне ки ба ҳамдастаҳои худ кӯмак расонад, баръакс дар зиёди ҳолатҳо ҳамчун бозингари ҳариф нақшофарӣ мекард. ҳарифон медонистанд ки дар хатти дифои МЮ онҳо як ба қавле ёри дигар доранд. хулас ба иттилои пойгоҳи хабарии Daily Mail дар нақшаҳои сармураббии нав Эрик Тен Хаг Гарри Магуайр ҳамчун дифоъгари марказӣ ҷой дорад ва ҳамчунин ҳоландӣ хостааст ки дар ин мавқеъ боз як бозингари дигар харидорӣ карда шавад. Рафаэл Варан ва Виктор Линделёф низ дар даста боқӣ мемонанд. ҳамчунин сару садоҳо аст ки дастбанди капитаниро аз ин футболбоз мегиранд. Ралф Рангник собиқ сармураббии даста бар он назар аст ки бояд капитан дар доираи овоздиҳӣ миёни футболбозон интихоб карда шавад. мавсими гузашта Гарри Магуайр дар 30 бозӣ танҳо 1 гол ва 7 корди зард гирифтааст ки чандин маротибаи дигар тавассути ба истилоҳ рикошет тӯбро вориди дарвозаи худаш кардааст. як нафар Магуайрро тавсифи аз ҳад зиёд кард. Магуайр тамоман дар сатҳи дигар бозӣ мекунад. ман ҳеҷ гоҳ дар ҳаётам мисли ӯ бозингаре надидам. ӯ сарсахттарин рақиби ман аст, гуфтааст Де Хеа. Садио Мане охирин нишасти матбуотии худро гузаронид ва расман ӯ дигар футболбози дастаи Ливерпул нест. ҳеҷ кас бовар намекард ки дар ҳамин авҷи ҷӯшу хуруҷ ӯ аз дастаи Ливерпул меравад. хулас афсона ба ҳақиқат табдил ёфт ва Мане аз дастаи Ливерпул ба Бавария рафт. ҳамагон шояд донанд ки дар масири фаъолияташ дар ин даста ӯро бештар бо оне гунаҳгор мекарданд ки бо Муҳаммад Салоҳ муносибати хуб надорад. акнун бубинед ки ӯ дар ин маврид чӣ гуфтааст. ин ҷо ягон ҷои сирпаноҳкунӣ нест. бозӣ кардан бо Муҳаммад Салоҳ ва Фирминио барои дилхоҳ футболбоз сабукӣ меорад. фикр мекунам ки доим кӯшиши кӯмак расониданро мекардам. ин ду футболбоз дар Ливерпул боқӣ мемонанд ва даста ҳоло ҳам ҳайати пурқувватро дорад. ин даста беҳтарин дастаи дунё аст ва ман мехоҳам ки аз ин дида ба муваффақиятҳои назаррас ноил гарданд. ин футболбозон меҳнатдӯстанд ва ман ба натиҷаи меҳнати онҳо бовар дорам, гуфтааст Садио Мане. ҳамчунин футболбоз рад кард онеро ки гӯё бо Салоҳ муносибати хуб надоштанд. ин ҳамаш бофтаи мардум буд, қайд намудааст Мане. дар замонҳои худ Мане, Салоҳ ва Фирминио сегонаи беҳтарини дунё ба ҳисоб мерафтанд ки якҷоя ҳам ба гирифтани ҷоизаи чемпионии Премер-лига ва ҳам Лигаи чемпионҳо даст ёфтаанд. дар баҳси оне ки бояд аз миёни Мане ва Салоҳ дар Ливерпул ки лидер бошад, Салоҳ ғолиб баромад. мо дирӯз дар мавриди оне ки дастаи Ювентус хостори харидории Неймар гардидааст хабар омода кардем ва ҳамагон моро ба дурӯғгӯӣ муттаҳам намуданд. мо хабарҳои худро дар такя ба мӯътамадтарин расонаҳои иттилоотӣ омода мекунем ва баъзе хабарҳоро аз миёни тоҷикон шояд шумо аввалин хонандааш гардед. имрӯз ҳамакнун кулли расонаҳои иттилоотӣ дар ин мавзӯъ мавод навиштанд ва гузариши эҳтимолии ин футболбоз ба дастаи Ювентус сари забони ҷомеаи футболӣ гардид. гап сари он аст ки вазифаи директории варзишии дастаи ПСЖ-ро ба ҷои Леонардо нафари дигар Луиш Кампуш бар ӯҳда гирифт ва ин директори нав хостори ҳар чӣ зудтар аз Неймар халос шуданро талаб кард. Носир Алхелайфӣ дар нишасти матбуотии навбатиаш аз суоли он ки оё Неймар дар даста боқӣ мемонад ё не айёрона гурез кард ва шаҳри пурра надод. ӯ гуфтааст ки мо наметавонем чунин мавзӯъҳоро дар нишасти матбуотӣ муҳокима намоем. дар равзанаи трансферӣ касе меояд, касе меравад. ин мавзӯи трансферӣ аст ва инро шахсони алоҳида ва намояндаҳо миёни худ муҳокима мекунанд. аз ин рӯ ман чизе гуфта наметавонам, гуфтааст Носир Алхелайфӣ. акнун дар ин маврид хабари дигар аз сомонаҳои итолиёвӣ. онҳо навиштаанд ки дастаи Ювентус бо хоҳиши Массимилиано Алегри барои ба даста ҷалб намудани футболбози бразилӣ Неймар кор мебарад ва онҳо мехоҳанд ин футболбозро тариқи иҷора ба даста биёранд. Алегри аз раҳбарияти бошгоҳ хостааст ки барои пурқувват намудани ҳайати даста бояд бозингарони сатҳи олӣ харидорӣ карда шаванд. аз ин рӯ агенти Роналдо Жорже Мендеш барои баргашти Португалӣ ва дастаи Ювентусу ПСЖ болои трансфери Неймар кор мебаранд. агар ин гузариш анҷом ёбад, бо Погбаву Неймар аҷаб як дастае мешавад. онҳо ҳарифонро бо ороиши нав ба нави мӯи сар, татуировка ва шабнишиниҳои олидараҷа дар ҳайрат хоҳанд гузошт.
гарит бейл ба куллӣ аз футбол намеравад. ӯ мехоҳад ба реал мадрид исбот намояд ки ӯ бозингаре ки шумо фикр мекардед нест. футболбози уэлсӣ идомаи фаъолияташро дар дастаи кардиф сити идома хоҳад дод. ин дар ҳолест ки гарит бейл охири ҳамин моҳ шартномаи ҳамкориаш бо дастаи реал мадрид хотима меёбад ва ҳамчун агенти озод метавонад ки ба ягон дастаи футболии дигар шартномаи ҳамкорӣ бандад. ба иттилои пойгоҳи маҳаллии уэлс онлайн, гарит бейл дирӯз дар базаи тамринии дастаи кардиф сити буд ва он ҷо аз рафти кори бошгоҳ ва услуби бозигузории онҳо дида намуд. ҳамчунин гуфтанд ки бейл ҳамроҳи сармураббии дастаи кардиф сити стив моррисон мавзӯи ҳамкориро бо ҳам муҳокима карданд ва бейл ӯро бовар кунонид ки метавонад дар ҳайати дастаи мазкур ба натиҷаҳои беҳтар ноил гардад. хулас ҳоло ба нақле сармураббии дастаи кардиф ба ин пешниҳоди гарит бейл як нав сархорона ҷавоби номаълум дод ва агар корҳо барор бигиранд пас футболбоз метавонад ки бо ин даста шартномаи ҳамкорӣ бандад. вагарна ба футболбози мазкур ҳамчунин дастаҳои ньюкасл юнайтед ва ромае ки он ҷо жозе маорино таърих месозад таваҷҷӯҳ намуданд, вале футболбоз мехоҳад ки дар кардиф бошад. ин маънои онро дорад ки дар наздикии бошгоҳи кардиф майдони голфбозӣ вуҷуд дорад. усмон дембеле ҳоло ҳам тақдираш норӯшан мондааст. дастаи челси барои ройгон ба даста овардани ин футболбоз муборизаи беамон мебарад. зесан хабар додааст ки тими челсии премер-лигаи англия дар харидории ҳамлагари барселона усмон дембеле мисле ки ноком мешавад. шартномаи фаронсавии 25-сола дар испания то охири моҳ ба охир мерасад ва метавонад ройгон ба дилхоҳ дастаи топ-5 аврупоӣ гузариш намояд. ин ҳам дар ҳолест ки томас тухел ба бозигари собиқаш дар Боруссия Дортмунд таваҷҷӯҳ дорад. аммо дар испания мегӯянд ки дембеле мехоҳад бо хави эрнандес бимонад. сару садоҳо дар мавриди боқӣ мондани дембеле дар барселона рӯзҳои охир зиёд мешавад ва хави эрнандес ҳам ба кулли ҳама он норозигиҳое ки аз ҷониби раҳбарият нисбати ин футболбоз вуҷуд дорад ҳамон хостори охирин шонс додан ба дембеле аст. футболбоз вақтҳои охир бо дастаи каталонӣ як фазои ҷангҷолӣ таъсис додааст ки ҳеҷ онҳо ба мувофиқа намерасанд. раҳбарият мехоҳад аз ӯ халос шавад, вале хави мехоҳад ки ӯро дар даста нигоҳ дорад. ӯ дар Боруссия Дортмунд бо Томас Тухел кор кардааст ва сармураббии Челси раҳбарияти дастаро мутмаин намудааст ки ӯ метавонад ин футболбозро ба низом дарорад. аслан дар Барселона Усмон Дембелеро ба хотири интизоми хеле бад доштанаш ба қавле чап гирифтаанд, вагарна шояд ӯ беҳтарин футболбоз дар қатори Ҳоланд, Мбаппе ва Левандовски мебуд. ин охирин хабаре буд ки дар нашри навбатии барномаи Футбол Ньюз баротон расонаӣ кардам. то дидори навбатӣ сарбаланду пирӯз бошед. хайр.